салом алейкум бародаро, ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо як программаеро нишон медиҳам ки метавонед шумо бо ин программа скрининг камера монанд дар телефони худатон ё телефони шахсе ки шумо мехоҳед ва чизое ки дар кораи да шумо скрининг камера кунед ягон кас хит намекунад ки шумо сиёмка кардестен ё ки запис доред. То ахири видео тамошо кунен, лайк монен ва ба канал обуна шавен. Барои программаи скачат кардан медароем Play Market ва дар ҷои поиск менависен ба ҳарфҳои англисӣ H V R. Поиск метиҳен. Программае ки дар рӯи телефон мебинен установид мекунен, баъди установид кардан открит мекунен ва дар инҷа шумо да се нуқтача ай тарафи дасти рост угли болоро бинен, се нуқтача ҳастай. Ҳамуда меҷиқен. Бисёри шумо да вақти шумо нав установид мекунен англисӣ меброя, медароен ҳамин установкада якум функсияе ки мебинен инаминҷа да язик меша мегирен русски мемонен. Бисёриҳо да якум бор вақти установид мекунан англисӣ меброя. баъд аиҷа меброен настройкиёша туғри мекунен. Мақсад камера с помощью задни камера, с помощью передни камера кадомиш да шумо маъқула, яъне камери пешкатӣ мехоҳен сиёмка карда ё камери қафокатӣ вибрат мекунен. баъд аиҷа качество видео кадом формат да шумо маъқулай вибрат мекунен. Формати ҳама баланд монен барое ки видео качествоаш хуб мебия. Бемалол наздик кара мебинен чӣ гапу хабар афзодай. Хай инҷа да бо папка ҳастай звук, яъне инҷа да оф дамонем барое ки хит накуна вақти сиёмка кардан. Зум метонен пеш қафо, ин барои камерая мақсад пеш мекунӣ ё қафо мекунӣ, ҳамуш да шумо дар кор боша пеш кунед. мада дар кор нестай. Ночное видение гирён монен вақти шумо мисол шабона видео мекунед шумо да рӯшантар нишон тия. Ҳаказат уведомление дорад, шумо галочкае гирен ки вақти шумо сиёмкаи сар метиҳен овоз меброра, яъне нишон метиҳа, бари авай галочкара гирен. баъд инҷа да настройки безопасности дорад, инҷа да ягонташ да нарасен барое ки мақсад худуш ҳамаш туғри кара мондагиай автоматически, дига ягон чиз да намерасем меброем. ва вақте ки шумо ягон ҷо рафсоден, мақсад дар раҳ ягон воқеа меша ё ки ягон час скрининг камера кардан мехоҳен, мақсад барои исбот кардани ягон далел, медароен ба программа ва яъне ҳамин кнопкае ки дар байн ҳаст, ҳамина меҷиқен. Тамом, обратно меброен. Телефона блокировка мемонен ё ягон ҷош кофта меистен, фарқ надорад, ӯ запис рафтан мегирад. Ягон кас хитам намекунад ки ту запис кардестӣ. Блокировка мемонен, ай паси кортон мешен, ӯ запис рафтан мегирад, ҳам овоз ҳам видео фарқ надорад, полни запис кардан мегирад. бо вақте ки мақсад кортон буд шуд, хоҳен записа стоп кардан, медароен ҳаминҷа бо ҳамин кнопка сурх нишон додагиай. як бори дига меҷиқен, запис стоп меша. Галереяда намеброя ин записи шумо, ин ҳаминҷа худаш отдельный ҷо дора, медароен метонен видеора ҳаминҷа ёфта. худи ҳамин программа ба ман бисёр ёрдами калон додагиай, барое ки бисёр ҷода ман запис карагиём. мисол ҷоҳое ки наметонам ай камери худи телефон истифода бурда, барои ҳамин программаи истифода мебарам, блокировка мемонам, тамом, дига ай паси коро мешум, автоматически ин худаш запис кардан мегирад ва мада бисёр ёрдами калон додагиай. барои ҳамин хостум барои шумо як видео кунам, мумкин бисёри шумо да ҳамин чиз дар кор боша. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо дар бораи скрининг камера. агар видео маъқул шуда боша, ҳатман лайк монен, дар канал обуна шавен, видеоҳои нава интизор бошен ва то видеоҳои оянда худро эҳтиёт кунед. хайр, бо шумо будам ман Ҷурабек. дар паноҳи Аллоҳ бошед.